мехоҳед даромади иловагӣ дошта бошед. Модарон ва хоҳарони хонашин, пас ба командаи Libos.tv ки занҳои бомақсаданд ҳамроҳ шавед. То ба директорӣ мебарем, мерасонем, ёрдам метем, рекламаи бе сум, поддержка, ҳама чиз ай тарафи мо, фақат кор ай тарафи шумо. Одамое ки ба мақсаданд фақат ҳамоомода нависен, номеромон дар рӯи экран. ҳамин корда фақат занако шуморо ёд метаванд. Занако қади занако кор мекунанд. Салом алейкум ба ҳамаи одамое ки маро тамошо мекунад. Ина ҷои материалҳо омадагием, итальянкои оригинал. Сангои Swarovski шишагӣ қадизадагӣ пластмасса нестанд. Моделҳои хеле висши сорт, якм топи яки ҳамин Тоҷикистон ҳастанд. Нарх 150 сомонӣ. Ай 3 дона зиёд гиред, нарх арзон мешавад. 130-140 мешавад. Ина бинед. Моделҳои бисёр базеб омадагиянд. Ина ҳозир я лавҳаашон нишонтон метавонам, вале ё бисёр доранд. Мумкин чи қа базебанд. Ина 150 сомонӣ донада. Бисёр гирен, бо арзон мешавад. Ина бинед чи қа фасони хушроанд. Доставка любой ҷо дорем. Россия, Тоҷикистон бе проблема доставка мекунем. Ин моделҳои базебош ҳастанд. Мумкин чи қа хушроанд. Ина базебои гизала ҳастанд. Барои заказ кардан номеромон дар рӯи экран я нависен WhatsApp монда, маъқули дилтон як скриншот карда равон кунед ва ҳамаи бора доставка мебарам. Любой ҷо мебарам. Россия, Тоҷикистон, любой точкаш доставка мешавад. Книжка бази бихушрон. Итальянкои перви сорт пеш базебош. Ин расеткошам бисёранд. Ина нигоҳ расеткош бениҳоят бисёранд. Сангои зиягӣ фасонак. Ина бо моделҳои навш. Моделҳои нави пешаш ина ая лавҳаро нишонтон метавонам. Нигоҳ кунед. Расетка 6-7 навуд ай любойташ ҳастай. Ина нигоҳ кунед. Россия, Тоҷикистон бе проблема доставка мешавад. Марҳаматиш кунед, фақат я скриншот кардем, махсултон боша, я скриншот кунед, баъда равон кунед. Багенайнами 1 дона 2 дона дар кор, ма любой ҷо рӯй мекунем. Доставка бе проблема любой ҷо меравад. Не моделш бинед, чи хушрой. Серсанг, сангои Swarovski оригинал, шишаги пластмасса нестанд. Мақсад ба гарантия гарави 1000%. Любой ҷо доставка мешавад. Любой ҷо доставка дорад. Россия, Тоҷикистон бе проблема. Ҳамиёшам итальянка дастанд. Инам аввал нигоҳ кун, чи накардам. Нигоҳ чи қа фасонанд. Материалош пешда 150 сомонӣ. Бисёр гирен. Ами 3 дона зиёд гиред, нарх бо дигар мешавад. Чи қа базебанд. Чи қа фасон. Любой ҷо доставка мекунем. Россия, Тоҷикистон бе проблема доставка мешавад. Ира бинед. Барои заказ кардан номеромон дар рӯи экран я нависен, ай бора любой ҷо доставка мекунем. Ира бинед. Любой намудаш ҳаст, любой моделш ҳаст. Бо моделҳои хутонам равон кунед. Ай ами навтар бошанд, бозорода бошанд, мековем метем бе проблема, бе ягон мушкилӣ. Ина. Хоси гапнам хеле. Барои заказ номеромон дар рӯи экран, мора дар ҳамин страничкаи YouTube мон, Instagram, TikTok ҳама чизмон ёфта метавонед. Мо любой ҷо доставка мекунем. Бе ягон мушкилӣ, бе ягон проблема.